ятимхонаҳои пур аз зинда ятим. Ача ҷон шумо ки ҷоян инҷа давидаоян додаракам ханда кард, хандаи зебанда кард. Каин додарҷон аз барои модарҷон бор дигар ханда кун, хандаи зебанда кун. фарзанд меваи умри одамизод мебошад. то замоне ки ҷон дар бадани инсон аст, набояд ӯ аз тарбияи фарзанд канораҷӯӣ намояд. зиндагӣ чанде ки қинам бошад, вазбиниам дошта бошад, гарчанде ки модар чӣ хеле камона бошад, бояд ки фарзанда напартояд. ин қонуни ҳаёт аст. чунки ҳастанд шахсоне ки 20 солиёни дароз, 20 сол, 18, 15 сол соҳиби фарзанд нестанд. онҳо ба як нохуни фарзанд зоранд. онҳо омада ба мо муроҷиат мекунанд ки мисол ягон кӯдак бошад ки мо гирем. барои кӯдакҳо маҷа монданда чанд кас мара вай кадагда мақсад маслиҳат надода ки кӯдакот ай меҳр ҷудо мешавад. вақте ки ба хонаи кӯдакон омада аз ин кӯдакон даст мекашанд, кӯдакон ҳоли фикр мекунанд вай кӯдак аллакай майда аст, вай чиро мефаҳмад? кӯдаки 3 рӯза, 6 моҳа ё ки кӯдаки 1 моҳа. мо ҳамин хел фикр мекунем вай кӯдак чиро мефаҳмад? лекин мо хато мекунем. ман бебин надорам, фақат оча дорам. парвина мегӯяд писаронамро ба хонаи кӯдакон мондам. худам кор мекунам. метарсидам ки фарзандон танҳо дар хона бетарбия ва ҷинояткор нашаванд. мара бармега қати. мара қати хона бармега иҷа бизи ба мара намефора. ҳакира мери модар намефора. ҳар як кӯдак ҳамун меҳри модари худро бисёртар мефаҳмад. вақте ки мо инҷа дар чанд нафар шуда алла мегӯем, аллакай ҳамун дар майнаи сари кӯдакам вай бисёртар ҷо намегирад. оча як бор гӯяд, мо 100 бор мегӯем. як бор гуфтани модар дигар аст албатта. надиташ мондагима ба чӣ калоним қатиме. ба андешаи парвина барои ӯ ҷудо кардани фарзандон аз худ осон нест. аммо ӯ мегӯяд бепадар ба воя расонидани онҳо барои ман мушкил шуд. я меғалта, я мемона, я касал меша. ҳичқа намехоҳа. лекин хай тақдир гуфте гапи чи ҳаёт меган, ҳаёт қати мубориза бурдан дар кора. ака навду зандагӣ дар хонам дистам ки ана райхат кунам, я ҷо кор кунам, ягон сум даромад кунам, кӯдакома бигирам барам. дар ин ҷо падарҳо ҳам айбдор ҳастанд. падарҳо аз он сабаби айбдор ҳастанд ки онҳо аз оилаи худ ҷудо мешаванд, аз кӯдакони худашон даст мекашанд. бисёртар зиндагии модар аз ҳамин сабаб сар мешавад ки онҳоро шавҳарашон ё ки хешу табори ҳамон падар ҳурмат намекунад, ё ки онҳо меҷӯянд канораҷӯӣ мекунанд ки ин келин ихел аст, фарзандош ихел аст. бояд солим, оила солим бошад. ҳам модар ҳам падар бошад ки кӯдак тарбияи хуб гирад дар оила. бархе аз кӯдакон аз оилаҳое ки хушонату зӯраварӣ дар он вуҷуд дорад ба ин ҷо омаданд. یه روز در خونه گریشان بودم، استولا گرفتم، پشتیزه رفتم که دادم دوجا استوده یک اومد اینجا در گریشان کاشم ایسو چون کشدید ایوسو دادم کشیدن نتونستم. گفتم کیو چه جنگل با حالی پگا بیومه دقیقه چه جنگ مدینه با ترخشن میکنم با صورت میگیرم روی میکنم دوچه. همه میخواد که نسل آینده ما سالم باشد و همین کودکانی که علاقه در خونه کودکانه تربیه مییابند آنها از همه جهت سالم هستند، نه که روح افتاده هستند. علاقه این پرگی سلامتی آنها
камтар коста мекунад. Отам чизи бойчак намеёрад, фақат чизи хурдани. Намегӯшад ки очам вай овард намеёри чизи мада. Фақат очам биёрад тамом. масъулини хонаи кӯдакон мегӯянд тасмим барои ба муҳити оила ва дар оғӯши волидайн тарбия ёфтани кӯдакон гирифта шудааст. дер хабаргирӣ меояд. қазиқ намешавад, қазиқ мешавад. биби майрам ва додарчаи ӯ азизҷон аз пушти дари хонаи кӯдакон роҳ мебаранд. биби майрами 4 сола мегӯяд модарам партофту рафт, ба ману додарам кӣ ёрӣ мекунад? оча саҷи нағзӣ зиқ нашад, пеши ман биё. гарчанде ки мураббиҳо кӯшиш мекунанд ки оча шаванд, модар шаванд, лекин шумо бинед ки дар ҳар яку 12-10 нафар кӯдак аст. ин меҳру муҳаббатро мо дода наметавонем. инро фақат модар оила метиҳад. Ман мебиём мебарам та хона, баъд ман майдаҳа гуду, баъд очаҷоно мая калон кардан. Анаку ман синфи як мерам. ин кӯдакони ташнаи меҳру навозиш дар симои ҳар як нафар модари худро меҷӯянд. агарчи дур аз оғӯши модарам ва роҳ рафтану сухан гуфтанро ҳам дар ин парваришгоҳ меомӯзанд. бо ҳар фунга мезадам ки бойша биёрам. Нами кайраска саус наова. Куда уҷамаҷок наҷадам муша анамура очам ова. кормандони ин муассиса мегӯянд дар фаъолияти корӣ бисёр волидонеро вохӯрдем ки кӯдакро монда мераванд ё ҳастанд нафароне ки кор мекунанд ва мехоҳанд кӯдак дар муҳити хонаи кӯдакон бошад. мегӯянд ман вақт надорам, то рӯзи шанбе кӯдакро дар ҳамин ҷо мемонам. онҳо намедонанд ки чӣ қадар кӯдакро аз худ дур кунанд, ҳамон қадар бар зарари худи онҳо хоҳад буд. барои чӣ кӯдак инкишофи нутқи вай ақлмонда аст. вай зуд гап намезанад. вай гап мезанад, аммо ба кӣ гап занад? мураббиҳо ҳамин қадар кӯшиш мекунанд, лекин мураббия ҷои модарро гирифта наметавонад. ва ё мехоҳанд аммо сухана гӯянд, одами наздик ёбанд. лекин шумо нигоҳ кунед ки мо дар як гурӯҳ 5-6 нафар мураббӣ дорем. ин мураббиё мебиёд, вақте кӯдак вай на камтар унс мегирад ки бо паго мураббияи дигар мебиёд. вай аллакай кӯдак фикри худро баён карда наметавонад. вай аллакай ба худ меравад. вай барои ҳамин кӯдаконе ки дар хона кунанд, онҳо инкишофи нутқи онҳо дертар мешавад. ин гурӯҳи кӯдакон бошандагони муваққатии хонаи интернатҳо ҳастанд ва волидайн гӯё бо умеди беҳтар шудани шароити зиндагӣ онҳоро бо худ мебаранд. кӯдакон рӯзро бо интизориҳо сипарӣ мекунанд. оё ин интизориҳо поён дорад?